салом дӯстонам, аз мо мепурсиданд ки дилувар чӣ гуна дархости роликҳо бикунем, яъне ки падари шумо гузаштааст, модаратон гузаштааст, ягон одами наздикатон гузаштааст, шумо метавонед ки роликҳое ки дар бораи онҳо ҳамчун як филм мо ролик месозем ки ҳаётӣ аст, ягон барои хонавода аст ва ё ки табрикотӣ аст, зодрӯзӣ аст. ҳар одами наздикатон, чӣ падар, чӣ модар, бародар, дӯст, ҳар таврена умуман ҳар маводҳое ки ҳаст, мо барои шумо онҳоро ролик мекунем ки дар зиндагӣ ягонро истифодашон мебаред. рақамҳо ҳаст, танҳо смс бо тариқи вайбер ва ватсап ба зангҳо ҷавоб дода намешавад. пули ҷамъшуда дар як лоиҳа дар як кори хайр сарфа мешавад. аз ин сабаб марҳамат, киностудияи мо барои шумо филмҳои ёдоварӣ сабт хоҳад кард. барори кор, чун бисёр суол мекарданд ки чӣ гуна мешавад, чӣ кор кунем. марҳамат, эълон.